великим си и трек саргузашти яке ай бародари ғариби мо ки монанд ба саргузашти ҳазор бародари ғариби дигар саргузаште ки арзанда буд ба реп шидан ва ба гӯши мухлиси реп расидан обод бошен ғариб бачаҳои тоҷик. Сабти овоз аз студияи Шаҳром медиа. Кор баъди кор кеве хов бо саҳари кор чанд моҳ беодих кор кард ай аввали баҳор тим болои тин каса кард картада сума ҷамъ кард фасли тирамо ғариб нияти хона рафтан кард очакелини ёфтаги табугу тайёр шава насиб ахири моҳ туй ҳамаи паси кор шава 18 числа камагу соати 5 саҳар ма ватанда мешам аэропорт биё мара бар ҷамъ карда бору бухчама хайри хишқати ҳама ваҳма чи қахрсандам ки бо мебинам мочама тоҷикистони гарму мерам бо ба карибӣ баъди 7 моҳи азобам таги борони ғарибӣ ханда пайдо шид лавда дига намегум зиқам ки хона мерам пеши ё чанд пеши ёру рафиқам ба нияти хуб мерам як саради сар мекунам хонава дара обод зиндагима сар мекунам дуои неки ё чабуд худо нигаҳбони маши дар кӯча саром баланду ҳама ҳайрони маши туй ҳама гирди маву арусаки нозанинам хирсандие оварду ҳаёдум рафт рӯзои вазбинам ҳаму хеламо чана қапидоби дидаша очаашки шодӣ мереза дидаша бачаша пояндоз мепартоя қанди ширинӣ мечоша рақс пеши шаҳу арӯз меброра орзу боша хуми ғариби туи хишрӯешид ҳама розӣ буд кометонист омад ҳама дар рақсу бозӣ буд калону майда хирсандаи хеши табор ҳама ҷамъаи як рӯзи ёдӣ нест ҳаёта беҳтарин лаҳзамай туи гузашт сер накарда аёғуши ҳамсарам фарёдам доран ай ҷои корам ма бояд бипарам бо ғамеда сар мезана ҷигарам месӯзама мерам ғарибӣ монда арӯсаки 20 рӯзама бо ҳаму борон бо ҳаму азоб бо ҳаму ғам ғарибӣ мегам ба ёдум мезанам мегира ларзам дили ман мекафа ҳар вақте ки мегум ғарибам дига чӣ чора ба ма ки ҳамӣ бидай насибам моҳи ба дида дуру ба дил қарибам зиқинака гӯли ай ғами дурии мамаибам зиқинака ин рӯзо мегузаран сабр кун марам дилрешам кором барор гиран насиб миёрамат пешам хайки вақти рафтан шид сумка сари китф дара набромада оча дуо дод бо саркат гиряра ҳаёта ёча ҷон хита ба даст бигим бикит тоқат ёдовари ай ма ба ту келина тамонад чанд моҳ мо фақат овози ҳамдигара мешнавем мо ай ҳамдур ғами зур ашки шурто меравем дуо кунем дар ҳаққи мане мо ғариб не ғарибо ҷаҷон зиқинаки зинда боше мебинем бо